замоне ки ин технология пешниҳод гардид, бисёриҳо ба дурустии кори он шубҳа доштанд. Аксарият мегуфтанд ки чӣ гуна мумкин аст бо як матоъ ва чанд нишоное дар он дилхоҳ персонажро дар экран нишон дод. Ин аз ақл берун аст. аммо онҳо намедонистанд ки ин технология дар таърихи кинематографияи ҷаҳон инқилоби бузургро ба миён меорад ва имрӯз синаморо бидуни он тасаввур кардан имкон надорад. Агар ин технология намебуд, Ҷеймс Кэмерон ҳаргиз ба рӯи навор овардани маъруфтарин филми худ, яъне Аватар, муваффақ намегашт. Ин чӣ гуна технология аст ва чаро синамо ин қадар пойбанди он шудааст? Дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи барномаи мо ҳаст технологияи забти ҳаракат ва ҳар он чи вобаста ба он. бале, забти ҳаракат. фикр мекунам ки ин мафҳум барои бисёриҳо ошност, ҳамин тавр не? аммо аминем ки на ҳама дар борааш маълумоти кофӣ доранд. Аз ин рӯ дӯстони азиз, ин нашри барномаро тамошо кунед ва аз истифодаи ин технология дар филмҳо барои худ маълумоти зарурӣ бигиред. технологияи забти ҳаракат ин усули ба ҳаракат даровардани персонаж ба воситаи объекти зинда тавассути системаи рақамӣ мебошад ки онро баъдан дар модели сеандоза коркард мекунанд, ё ба ибораи сода тавассути ин технология тамоми ҳаракати шахс дар қолаби компютер забт гардида имкони сохтани дилхоҳ персонаж ба воситаи он ба вуҷуд меояд. агар ба таърихи ин технология назар кунем, аз интизориҳои Ҷеймс Кэмерон барои сабти филми Аватар бароямон маълум мегардад ки то соли 2008 шакли дуруст ва рақобатпазири он дар бозори киноиндустрия вуҷуд надошт. ин албатта фикри Ҷеймс буд, зеро то он солҳо аллакай Питер Ҷексон бо сабти филми Ангуштарини шоҳон аз ворид шудани ин технология ба ҷаҳони кино хабар дод. образи Голум бо ҳунарнамои Энди Сёркис дар ин офарида чунон моҳирона тавассути технологияи забти ҳаракат иҷро гардид, ки бисёриҳо мегуфтанд ки Сёркис сазовори Оскар аст. аммо киноакадемияи санъати Амрико танҳо ба нақшофарии худи ҳунарманд баҳо медиҳад. бо пинҳон намудани чеҳраи асли актёр дар ниқоби персонаж бошад, имкони гирифтани Оскар вуҷуд надорад. дар ин ҳолат Оскар дар номинатсияи беҳтарин тобишои компютерӣ тақдим мегардад. бармегардем ба Голум. нақшофари Энди Сёркисро Питер Ҷексон ба инобат гирифта қарор дод ки дар чеҳраи ин персонаж имову ишораи худи ҳунарманд ҷой дода шавад. ҳамин тавр бори аввал бинандаҳо бо дидани Голум дар экрани калон ба таври хеле боварибахш ба рушди технологияи забти ҳаракат ва ояндаи дурахшони кинематография боварӣ ҳосил намуданд. Go away. I hate you. I hate you. Where would you be without me? Ellen, Ellen, I saved us. It was me. We survived because of me. тавре худи ҳунарманд қайд мекунад, дар аввал бо чӣ сару кор доштанашро дуруст дарк намекард, аммо натиҷаи кор ӯро чунон ба важд овард ки қарор дод ин қобилияти худро дар дигар филмҳо низ идома бидиҳад. лоиҳаи навбатӣ филми Кинг-Конги ҳамин коргардон гардид ки Энди Сёркис дар он ба воситаи технологияи забти ҳаракат образи ҳамдунаи азимҷуссаро иҷро намуд. сабти саҳнаҳои ӯ дар дохили студия сурат гирифтанд. раванди коро бошад 52 камера сабт менамуд. инчунин 20 дастгоҳи хурди наворгири дигар имову ишораро наворбардорӣ мекард. аз ин рӯ Сёркис моҳҳо ба омӯхтани ҳаракату амалии ҳамдунаҳо машғул гардид, зеро дар акси ҳол нишон додани ин персонаж ба таври боварибахш ғайри имкон буд. каме маълумоти дигар дар бораи ин технология. забти ҳаракатро бе костюми махсус ки дар он лулачаҳои гуногун насб шуданд сабт кардан номумкин аст. ин лулачаҳои сафед аслан барои сохти қолаб мусоидат мекунанд. ҳаракатро бошад сенсорҳои гуногун ба вуҷуд меоранд. замоне ки ҳунарманд амалҳои гуногунро анҷом медиҳад, қолаби компютер ба тақлид кардани ӯ шурӯъ менамояд. ин тарафаш кори таҳиягарон аст ки ин ҳаракатро барои чӣ гуна персонаж сабт карданд. бо ишораи тугмачаҳои гуногуни дар
нуқтаҳои ҳаракаткунандаи рӯй насб шуда бошад, имову ишора забт мегарданд. технология забти ҳаракат дар баробари филмҳо барои сохтани бозиҳои компютерӣ низ ба таври васеъ истифода мешавад. тамоми персонажҳои бозиҳои машҳури компютерӣ маҳсули ҳамин технология ҳастанд. Uh-huh. Well, that's all real pretty, but what the hell does it mean in English? It means be careful what you wish for. It might just get you. бори аввал онро дар ин самт соли 1985 созандаи машҳури бозиҳои рақамӣ ҷордан мекнер ба кор бурд. ӯ дар аввалин шакли бозии шоҳзодаи форс ҳаракатҳои бародари худро ба таври воқеӣ сабт менамуд ва баъдан онҳоро тасвир мекард. аммо ин барои ҷордан кифоя набуд. соли 1993 ӯ ба натиҷаҳои бештар ноил гардид. аввалан ширкати худро бо буҷаи $6 миллион таъсис дода ба сабти бозиҳои компютерӣ бо иштироки ҳунармандони воқеӣ шурӯъ намуд ва дар ин самт бозии Zealous Express-ро пешниҳод кард. аммо замоне ки ҷордан ба ин кор машғул буд, индустрия дар ҷои худ ором намеистод. дӯстдорони бозиҳои компютерӣ шоҳиди дигар бозиҳои шавқоваре гардиданд ки ҳамагӣ бо ҳамин усул кор кард мешуданд. дуруст аст ки то халос шудани масъулин аз тасвири ҳаракатҳо солҳои зиёд сипарӣ гардид ва танҳо баъд аз солҳои 2000 бозиҳои компютерӣ ба аниматсияи воқеӣ табдил ёфтанд. беҳтарин намунаи гуфтаҳо бозии детектив дар лос анҷелес мебошад ки соли 2011 аз ҷониби ширкати Time Bondi пешниҳод гардид. барои пайдо кардани қотил ба воситаи пурсуков тайягарон ин технологияро чунон моҳирона истифода карданд ки ҳар як имови ишора ба таври воқеӣ дар компютер забт мешуд. бо ин тарз нафаре ки ба ин бозӣ машғул аст дурӯғ гуфтан ва ё нагуфтани персонажро муайян мекард. барои ба ин мақсад ноил гаштан онҳо каме аз сарҳад берун рафтанд то ҳадде ки имову ишора бе насби тугмачаҳои лозима сабт мегардид. наворбардорӣ дар хонаи равшане ки дар он 32 камера насб гардида буд бо суръати 32 кадр дар як сония сурат мегирифт. дар натиҷа тамоми ҳаракат аз нуқтаҳои гуногун сабт мешуд. албатта ин тарзи кор бекамбудӣ набуд. лозим меомад ба воситаи пардоз чеҳраи персонажи бозӣ дар рӯи ҳунарманд тасвир карда шавад. ҳаракатҳо бошанд тавассути либоси махсусе ки қаблан зикраш рафт сабт мешуданд. акнун бармегардем ба истифодаи ин технология дар филмҳо. тавассути технологияи забти ҳаракат филмҳои хеле зиёд рӯи кор омаданд. ҳатто қиматтарин филм дар таърихи кинематографияи ҷаҳон маҳсули ҳамин технология аст. шурӯъ мекунем аз филми аватар ки соли 2009 пешниҳоди бинандаҳо гардид. ба ақидаи ҳунарманди асосии ин офарида Сэм Уортингтон, набзи дили аватар ороишоти компютерии он аст. албатта ин андеша ҳақиқат дорад, зеро филме ки 99% он ороишоти компютерӣ ҳаст наметавонад дигар хел бошад. сабти саҳнаҳои забти ҳаракат пурра дар дохили студия сурат гирифт. иловатан барои оне ки дар аксар ҳолатҳо ҳунармандон ин ҷаҳони тахайюлиро тасаввур кунанд, калонтарин майдонҳои сад бунёд гардиданд. буҷаи ҳангуфти филм ҳам имкон фароҳам овард то ҷеймс дар таҳияи аватар ҳеҷ чизро дареғ надорад. ин буд ки танҳо барои сохти тобишҳои компютерии он 900 мутахассис аз саросари дунё ҷалб гардид. ҳамаи онҳо таҳти роҳбарии ҷо латери, яке аз чеҳраҳои ширкати машҳури Weta Digital, муттаҳид шуда тавассути сервери махсус ки онро худашон сохтанд, имкон фароҳам омад то дар дилхоҳ макон мутахассисон кори худро ба хубӣ анҷом дода тавонанд. аммо аз мавзӯъ дур намеравем. барои ба дурустии кори ин технология боварӣ ҳосил кардан, ҷеймс Кэмерон соли 2005 онро якҷо бо гурӯҳи худ мавриди санҷиш
қарор дод. Дар ин санҷиш нақшои марказиро ҳунармандони дигар иҷро намуданд. Why save? Yes. Why save? You not fear. You strong heart. натиҷа ӯро дар ин самт мутмаин намуд. ҷеймс боварӣ ҳосил кард, ки имкони сохтани ин филм зиёдтар аз он аст, ки худи ӯ тасаввур мекард, зеро ӯро дар ин самт беҳтарин мутахассисон ҳамроҳӣ мекарданд. ниҳоят пас аз омӯзишҳои тӯлонӣ соли 2008 наворбардории ин филм шурӯъ гардид. Аммо қабл аз ин шакли аниматсионии Пандора ва ҳар як ашёе, ки ҳунармандон болои онҳо мебароянд, дар компютер тасвир карда шуд, ки бо ин тарзи кор ӯ ҳар як ҳаракати ҳунармандонро дар қолаби компютерӣ дар саҳнаҳои филм тавассути экран назора мекард. технологияи забти ҳаракат барои ин филм 6 маротиба коркард шуда, бори аввал ҷеймс усули насби камераи хурдро дар кӯлоҳ ихтироъ намуд. бо ин усул тамоми ҳаракати чеҳра шурӯъ Лас филми «Аватар» дар истифодаи технологияи забти ҳаракат дар таърихи кинематография инқилоби бузург ба миён овард. натиҷа чунон ҳайратовар буд, ки таи 9 сол офаридаи мазкур сердаромадтарин филми ҷаҳон ба ҳисоб мерафт. аммо соли 2019 интиқомҷӯён анҷом, ки бо ҳамин технология кор кард шудааст, аватарро аз курсии мустаҳкамаш барканор намуда худ ба тахт нишаст ва имрӯз ба қавле шоҳи филмҳо ба ҳисоб меравад. новобаста ба он ки аксари қаҳрамонҳои филм бо сару либос ва қиёфаи аслиашон дар иҳотаи храмакӣ падид омаданд, аммо нишон додани аксар ҳунармандони дигар, аниқтараш персонажҳои тахайюлии филм, бе истифодаи технологияи забти ҳаракат имкон надошт, хусусан одам анкабут дар иҷрои ҳунарманди амрикоӣ Том Ҳолланд. либоси одами оҳанин ҳам маҳсули ҳамин технология ҳаст. Dr. Strange was there when I got back, right? And he gave us this big briefing on how to... қаҳрамони манфии филм Танос низ тавассути технологияи забти ҳаракат бо ҳашамати том ба бинанда пешниҳод гардид.
ёдовар бояд шуд ки нақши мазкур дар иҷрои ҳунарманди амрикоӣ ҷош броулинг рӯи экран падид омад. дар филми «Хоббит. ҷанги панҷ лашкар» коргардони он Питер Ҷексон барои нишон додани разми Торин бо азо ки дар иҳотаи храмакей сурат мегирад аз технологияи забти ҳаракат истифода намудааст. барои дурусттар сарфаҳм рафтани кор аввалан разми мазкур бо ана ин тарз сабт гардид, аммо баъдан барои сабти ҳолатҳо аз забти ҳаракат истифода намуданд. бо шарофати технологияи забти ҳаракат дар киноиндустрия имкон фароҳам омад ки на фақат образи абармардон, ҳатто ҷонварон низ ба воситаи одам дар экран нишон дода шавад. барои ин ҳунарманд костюми махсусро ба тан мекунад ва имкон пайдо менамояд ки нақши дилхоҳ ҷонвар, ҳамдуна аждаҳо ва ҳатто сагро низ дар экран нишон бидиҳад. ин кор чӣ гуна анҷом дода мешавад ва симои кадом ҳунарманд пушти ниқоби аксар ҷонварони филмҳо пинҳон аст? чиро мо дар ин бора намедонистем ва аз чӣ бехабар мондем? дур наравед, ҳамагӣ баъд аз чанд лаҳза хоҳед фаҳмид. то ин дам мо шоҳиди истифодаи технологияи забти ҳаракат дар иҳотаи храмакей ё дар студия гаштем, аммо соли 2017 тайяргарони филми «Сайёраи ҳамдунаҳо» саҳифаи тозаеро дар ин самт боз намуданд. дар ин офарида технологияи забти ҳаракат аз доираи студия берун баромад. ҳама ҳунармандон дар тан либосҳои забти ҳаракат нақши ҳамдунаҳоро дар маконҳои воқеӣ ба эффектсозии Veta Digital бар уҳда дошт. наворбардории филм ҳам дар маконҳои табиӣ ва ҳам дар дохили студия сурат гирифт. тавре аз наворҳо бармеояд ҳама ҳамдунаҳои экран дар ин офарида маҳсули технологияи забти ҳаракат буданд. Stand against me. шояд то имрӯз бисёриҳо намедонистанд ки образи аждаҳо Смауг дар филми «Хоббит. ҷанги панҷ лашкар» маҳсули ҳамин технология ҳаст. ин образро бозигари нақшҳои Шерлок Холмс ва доктор Стрэнд Бенедикт Камбербэтч дар ин офарида иҷро намудааст. бо шарофати технологияи забти ҳаракат бинандаҳо ҳар як имову ишораи аждаҳоро дар тасвири калон ба таври боварибахш
тамошо карданд. ҳунарманд образи мазкурро чунон моҳирона иҷро кард ки худи таҳиягарон дар сабти ин ҳолат дар студия ба шавқ меомаданд. I kill wherever I please, and none can stop me. Sorry. And no doubt you purloined it for your filthy dwarf friends. Кембербеч худро пурра дар қолаби персонаж тасаввур карда, камтар аз ӯ ҳунарнамоӣ намекард. ҳатто аниматсияи аждаҳо мувофиқ ба ҳаракати чеҳраи ҳунарманд сохта шудааст. рафти овоздиҳи ин нақш низ хеле ҷолиб сурат гирифтааст. биёед якчанд лаҳза ба ин наворҳо таваҷҷӯҳ мекунем ва худ шоҳиди ҳол мешавем. Filthy dwarvish usurper. He sent you in here for the Arkenstone, didn't he? He weighed the value of your life and found it worth nothing. But it matters not. Oakenshield's quest will fail. Юкон — это опасное место. Никогда не знаешь, что тебя ждет. Я приехал сюда, потому что я хотел быть один. Но затем я встретил Бека. Он был необыкновенным псом. Он знал и счастье, Вон! Иди сюда, Бек. и страдания. Давай. натиҷаи дигари ҳайратовари технологияро метавон дар филми ҳунарии нидои қавмҳо мушоҳида намуд. имо ишора ва хислату характери қаҳрамони асосии ин филм саге бо номи Бек як нав ҳиссиёти боварнокарданиро нисбат ба иҷро шудани ин образ аз ҷониби саги ҳақиқӣ дар дили бинандаҳо бедор намуд. аксарият бар он назаранд ки ба ҳеҷ ваҷ саг наметавонад чунин ҳиссиётро дар экран нишон бидиҳад. агар шумо ҳамчунин назар доред, пас ҳақ ҳастед, зеро нақши Бекро дар ин филм на саги воқеӣ, балки одам иҷро намудааст. аниқтараш ҳунарманди амрикоӣ Тери Нотариус. забти ҳаракат дар ин офарида чунон моҳирона анҷом дода шудааст ки агар наворҳои зерин далели раднопазир шудан наметавонистанд, мо эҳтимол ин пардаро аз рӯи ин сир боз кардан наметавонистем. то имрӯз бо истифодаи технологияи забти ҳаракат филмҳои хеле зиёд рӯи навор оварда шуданд ва маълум аст ки мо дар як барнома наметавонем атрофи ҳамаи онҳо барои шумо маълумот бидиҳем. яъне агар соатҳо атрофи ин мавзӯъ гап занем кифоя нест. аммо ҳаминаш кофист то бидонем ки мо дар асри 21 бо ин технология рӯбарӯ шудем. яъне дар оянда киноиндустрияро боз чӣ гуна навгониҳо интизор аст? инро вақт нишон хоҳад дод. мо бошем дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. сарбаланд бошед.